як рӯз қабл аз фарорасии моҳи мубораки рамазон дар аксари бозорҳои ғизоии шаҳри душанбе қимати гӯшт боло рафт ва камчин шудааст. масъулони бозорҳо барои ҷилавгирӣ аз афзоиши ин маҳсулоти серхарид тоҷиронро иҷоза надоданд ки нархро боло баранд. масъалаи гӯшт бошад ҳозир камтар нарх ба болоравӣ рафт дод ки ин аз тарафи кормандони маъмурият манъ карда шуд фурӯшаш. аз мо бошад ҳозир нархи 1 килограмм гӯшт бошад аз 33 сомон то 36 сомон муайян карда шудад. аз сабабе ки фурӯшандаҳои маҳсулоти гӯштро нархашро то ба боло 40 сомон 38 сомон фурӯхтанд, мо фурӯши оро манъ кардем. ҳарчанд сифати гӯшти бо қимати аз 33 то 36 сомонӣ дар бозорҳо ба харидорон чандон мақбул нест, аммо гӯштфурӯшон мегӯянд онҳо бо ин нарх наметавонанд гӯшти беҳтарро ба фурӯш бароранд. ба қавли онҳо гӯштро соҳибкорони тавлидкунанда қимат кардаанд. сабабиш ака бозорода уже гово қимат шид. имсол борон кам шид. ба ҳисоби ҳамин гӯсфанд чулда харобай бозорода моли фарбен камай барои ҳамин гово камтар вай кадагиай қиматтар шидагиай мекуштаги қассобо кам нарха мисол мехезона 1 сум 2 сум бо камтар ҳозир талаботам бисёр мешавам ҳисоби ҳамин ҳозир бозорода камтар нарх хезтагиай лекин аймо гӯшти ҳисоби бозорай барои ҳамин як хел нарх 36 сум ярмарка ҳамин фурӯхтестем мо. қимати дигар анвои ғизо дар кулли бозорҳои пойтахт начандон тағйир кардааст. масъулони бозорҳо бо таъсиси ярмаркаҳои фурӯши маҳсулот аз болоравии маҳсулоти ниёзи аввалия ба ҷуз гӯшт ҷилавгирӣ карданд. дар бозори меҳргони душанбе 2 ҳафтаи ахир ярмаркаи фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалия баргузор мешавад. назар ба пештара тағйир ёфтааст. поён шуда то боло шуд. поён пештар масалан чӣ хел буд? пештар мисол пиёз 2 сум буд. мисол картошка 3 сум буд. ҳозир арзон на 2 сум 80 мисол пиёз 70 дирам, бринҷ 5 сум 5.5 сум, мисол шакар 5 сум 5.5 сум. ҳамин хел мо харид кардастем. қимат ва камчиншавии маҳсулоти ниёзи аввалия хусусан гӯшти чорво дар арафаи иду моҳи мубораки рамазон таҷрибаи нав нест. солҳои гузашта низ чунин буд. шаҳрдори собиқи душанбе бо истифода аз мақомоти интизомӣ аз болоравии қиматҳо ҷилавгирӣ мекард.